салом, умедворам хуб ҳастед. вақте як духтари 18 сола намехоҳад бо фармони волидайн маҷбур шавҳар кунаду ҳиҷоб пӯшад ва аз хона фирор мекунад то хатту савод омӯзад, бад аст ё хуб? як гузориши радиои озодӣ дар ҳамин бора дар сомона ва саҳифаҳои инстаграму фейсбуки озодӣ баҳси зиёде барангехт. гап дар бораи манижа духтари як оилаи муҳоҷири тоҷик дар русия аст ки аз хона гурехта ҳоло дар як паноҳгоҳ дар санкт петербург зиндагӣ дорад. манижаи 18 сола гуфтааст ӯро хонаводааш бо марди ношиносе ба шавҳар додан мехостанд ва маҷбур мекарданд ки ҳиҷоб пӯшад. ин духтари тоҷикро ки мегӯяд аз хона фирор кард то хондану навиштанро ёд гираду кор кунад, як гурӯҳ корбарони радиои озодӣ сарзаниш кардаанд ки ба гапи волидонаш гӯш накардааст. корбаре бо номи савдогар дар саҳифаи мо дар фейсбук навиштааст: манижа иштибоҳ кардааст ва пушаймон мешавад. шарҳи ӯро мехонам. манижа кори хато кардааст ки аз хона гурехтааст ва гапи падарро рад кардааст. ин хел духтарон беақланд ва сахт пушаймон мешаванд. волидон фарзандонро хушбахт ва оиладор дидан мехоҳанд. нурбой ном корбари дигар бо савдогар ҳамфикр аст ва мегӯяд падару модар ҳар чӣ ки гӯянд бояд бечунучаро пазируфт. андешае ки дар ҷомеаи суннатии тоҷикистон сахт реша гирифтааст. агар падару модар аз ту ранҷад, ту дар оянда рӯзи хушро намебинӣ. ба хонаи падару модарат баргард ва аз онҳо узрхоҳӣ кун. он вақт ту хушбахт мешавӣ. аммо на ҳама ба ин гуфта мувофиқанд ва корбарони зиёде падару модари манижаро танқид кардаанд ки ӯро аз ҳаққи таҳсил маҳрум кардаанд ва мехоҳанд на бо хости худаш, балки бо хостаи онҳо зиндагӣ кунад. анушервон ном корбаре навиштааст: албатта беҳурматӣ ба падару модар ва саркашӣ аз амри онҳо хуб нест, лекин баъзе тоҷикон мусалмониро фақат дар ришу сатр мебинанд ки ин ҳам хатост. танҳо ба сурат аҳамият надиҳед, дар тарбияи фарзанд ба сирати ӯ таваҷҷӯҳ кунед. корро шамшер мекунад, на ғилоф. корбаре гуфтааст: баъзеҳо ҳанӯз дар асри санг зиндагӣ доранд ва духтарро нонхӯри зиёдатӣ дониста аз ӯ зуд халос шудан мехоҳанд. шаҳбонова 76 дар шарҳи худ дар инстаграм навиштааст: ҳар як духтар ҳақ дорад ҳаёташро худаш бисозад. идомаи шарҳаш чунин аст: бояд соҳиб касб карда баъд ба шавҳар дод. мисли ғулом дар хона кор фармуда бекасбу ҳунар шу медиҳанд. рафтӣ ва бахтат омад накард, ё азоби сагро мекашӣ, ё хонаи падар баргашта гап мешунавӣ, аз янгаҳову аккаҳо ва хору зор мегардӣ. ман тарафдори худат духтарҷон, номус кун, хон, лек ба роҳи бад нарав. шаҳбону дар идомаи шарҳаш аз зиндагии худ қисса карда навиштааст ки ӯро ҳам маҷбуран ба шавҳар доданд ва 11 сол зери ҷабру зулм зиндагӣ дошт. агар мемонданд, ақаллан ғоибона мехондам, ҳоло ин қадар азоб намекашидам. ман ҳеҷ вақт падар ва бародарони худбинамро намебахшам. сабабгори бадбахтии ману фарзандонам онҳоянд. гурӯҳе ҳам навиштаанд ки сабаби аслии чунин рафтор ва озодихоҳии манижа таъсири муҳит дар русия аст ки духтари тоҷик онҷо бузург шудааст. шарҳи раҳим бобохонов ном корбаре дар ин бораро мехонем. муҳити русия ҳамин гуна расму оини тоҷикиро мешиканад. барои ҳамин ё дар тоҷикистон духтаронро тарбия кунеду шавҳар диҳед, ё дар русия ба ӯ айни шаҳрвандони ин кишвар ҳаққу ҳуқуқ диҳед. шаҳри якчашма рав ва якчашма шав гуфтаанд. ин духтар ҳеҷ вақт ба хона барнамегардад. корбари дигар бо номи шакармо гуфтааст ки мушкил дар русия нест ва духтар барои худ роҳи дурустро интихоб кардааст. шакармо навистааст: манижа кори баде накардааст, фақат мехоҳад дар зиндагӣ роҳи худро пайдо кунад. корбарони дигар гуфтаанд: рафтори манижа натиҷаи бархурди нодуруст бо фарзанд ва натиҷаи ҷабру зулм ба кӯдак аст ва волидон бояд ба кӯдакон имкони рушд ва озодии интихоб бидиҳанд. шумо чӣ мегӯед? истиҳола накунеду нависед дар вебсайти радиои озодӣ ки нишонияшро мебинед, ё дар видео сабт кунеду ба шумораи пеши чашматон фиристед. имо, ватсап, телеграм ва вайбер ҳам дорад. озодӣ онлайн ба поён расид. то дидор дар барномаҳои дигар.